мегӯянд ки варзиш омили муҳимтарини нигоҳ доштани саломатӣ аст ва варзиш ҷомеаро солим нигаҳ медорад. боз шудани толорҳои варзишӣ, майдончаҳои варзишӣ зиёд дар ҳудуди шаҳр ва берун аз шаҳр ин боиси зиёд шудани варзишгарон мешавад, боиси он мешавад ки мардум ҷомеа ба варзиш машғул шаванд. Ва яке аз толорҳои хеле муҳиму зебову муосир ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон бозгардид ин толори UFC Gym аст. Ин толори варзишӣ дорои таҷҳизотҳои муосири варзишӣ аст ки варзишгарон метавонанд омада дар инҷо тамрин кунанд ва дӯстони азиз мо омадем ки шароити ин варзишгоҳро барои шумо нишон диҳем рафтем. ва дӯстони азиз дар барномаи имрӯза моро мураббии варзиши бодибилдинг ва пауэрлифтинг Тураев Азам ҳамроҳӣ мекунанд ва роҷеъ ба анамин шароите ки дар анамин толори варзишаш барои мо маълумотҳои муфид хоҳанд дод. Шумо хуб ҳастед? Хуб, аз куҷо шурӯъ мекунем? ҳамҷо ворид мешавем. инҷо утоқи либоси васк. бале. Чӣ гуна шароит дорад? ҳама шароитҳо беҳтарин аст. Тозагӣ дар сатҳи баланд аст. бо ҳамон стандартҳое ҳаст ки масалан толорҳои варзиши дунё истифода мешавад. бале, ҳама стандартҳои байналмилалӣ аст. бале, чӣ стандартҳое ки ҷаҳонда аст, давлатҳои пешқадамда ҳамин стандартҳо ҳамҷо ворид кардагианд. дар як вақт чӣ қадар одамро қабул мекунед ба ҳамин толор? тақрибан мумкин 140 нафар. бале, ҳар одамо аст, одамое ҳаст ки ҳам тиҷоратчӣ, одамо аст ки дар хизмати давлат мебошанд. ҳар гуна одам мебиёнд. мебиёнд инҷо. бале. мураббиҳо мисли шумо ба онҳо кӯмак мекунанд? бале, ҳатман ин вазифаи мо аст, кори мо аст. мо бояд кӯмак расонем, фаҳмонем ва ҳама маълумоти пурраро расонем бо мизоҷ. худи шумо аз куҷо сертификат доред? ман баромад мекардам дар Русия. худам мастер спорта международного класса мебошам, дукарата чемпиони Европа по пауэрлифтингу. имрӯз дар ҳамин соҳа ҷавононро тарбия мекунед? дар соҳаи пауэрлифтинг, бодибилдинг? бале, ҳар гуна мизоҷ аст. бале, мебиём. хуб, меравем дурун. бале. барои занҳо мебошад. барои бонувон. бале, ҳам беговии дарожки аст, ҳам тренажерҳо барои кардио аст, ҳамаш таъмин кардагиам. инҷо мураббиҳои махсус тамринро ба онҳо меомӯзонанд. чун бибинед ки масалан ин дастгоҳе ки дар инҷо аст, то агар тарзи истифодаи онҳоро надонӣ наметавонӣ тамрин кунӣ. бале, бале, мо масалан ҳамин барои чӣ аст ҳамин дастгоҳ? ин махсус барои паридан ва барои сарф кардани калория. калория. Яъне кӯмак мерасонад барои харобшавӣ. инҷо толори барои махсус барои группавои занятиҳои йога мебошад. инҷа бале, одамо мебиёнд, ҷамъ мешаванд. махсус мураббӣ дорем барои йога. ҳаминҷа дарсошона мегзаронам. ино дучарха ҳастанд ва мо дучархаиро тамрин. номаш сайклинг мебошад. инҷа мутахассис мешавад, мураббӣ мешавад. бале, нишон метиҳад ҳама амалое ки бояд гардонанд гурӯҳ ва группа такрор мекунад. бале, баробари мутахассис. бале, ҳама вақт бо ҳамроҳи мураббӣ ва бо ҳамроҳи мутахассис ҳатман ту эҳтиёт мекунӣ саломатита ва натиҷаи баланда меравӣ. ҳам ту аз пеши худат омада тамрин кунӣ, натиҷа сустар мешавад. бале, масалан зудтар одамое ки вазни зиёд доранд, бале, дертар хароб мешаванд. бале, барои чӣ ки ман дар қоида дорад ҳама чиё? бале, ман дар самти варзиш тахминан 15 сол мебошам ва таҷриба ба ман нишон дод ки ҳама вақт бо мутахассис ҳамкорӣ кардан хеле хуб аст. ба мақсадот ва натиҷаи хубда тезтар мерасӣ. хуб, то ҷое ки медонам бештари одамо барои саломатии худашон меоянд, барои он ки вазни зиёд доранд ва мебинем ки имрӯз нафарони зиёде ҳастанд ки аз вазни зиёд, аз фарбехшавӣ шикоят мекунанд. хуб, шумо чӣ тавсияҳо медиҳед барои онҳое ки ҳамин гуна масалан ба бемориҳои фарбехшавӣ гирифтор шуданд? ман фикр мекунам ки нафарое ки фарбе мешаванд ва хатогӣ доранд дар хурду хӯрокашон. хӯрокҳои бисёр вазнин мехӯранд ва калорияш зиёд аст. бале, ба хӯрокҳои
дуруст не. Барои ҳамин бисёр фарбе мешаванд ва мисол режими дурусти хӯрдани ғизо надорад. Бале, баъд баъзеёш гормонали нарушение мешаванд. Ин гормонали нарушениё одама фарбе мекунад. Ма ҳамиқаша гуфтанӣ ҳастам ки ҳама чиз вобаста аст хурду хӯрок. Хурду хӯрока дуруст бошад, ҳаракатҳо дуруст бошад, ҳама вақт сеҳату саломат мебошӣ. Инҷа нафарое мебиёянд ки мехоҳанд камтар хароб шаванд. Ин ду тренажёр степу мебошад. Инҷа биромада қадам зада меистед. Боло мебаре, мебаре. Бале, бале. баъд натиҷаҳоро ҳамин дастгоҳ худаш нишон медиҳад? Бо як чӣ гуфтаниам ки дар ин зал ҳама тренажёрҳо аз фирмаи техноҷи мебошад, ҳама технологияи пешқадам дорад. Масалан, вақти шумо мебироед, шумо метавонед зер кунед, худаш интихоб мекунад программа ва шумо мувофиқи ҳамон программа тамрин мекунед. Бале. Ва натиҷаҳои ҳаррӯзаатонро ба қайд гирифта мешавад. Масалан, имрӯз чӣ қадар ҳаракат кардам, чӣ қадар калория сарф шуд ва баъд ҳисоб мешавад. Бале, ман мисол вақте ки дар зал набошам, нафарое мебиёянд, ба ман ҳатман сурат мегиранд, чанд қа гаштанд, роӣ мекунанд, ман назорат мекунам ки чанд қа гашт, чанд қа калория расход кард, назорат кунам. Бале. Аҷоиб. зонаи хеле хуб, калон, кушод барои тамрин кардани бачаҳое ки машқ мекунанд муайтай, ММА, тейквондо, ҳама гурӯҳҳо дар мо ҳаст. Мо дорем федератсияи таҷмаф. бисёри бачаҳошон мебиёнд дар инҷа машқ мекунанд, тамрин мекунанд ва ин нафаро меранд дар сатҳи байналмилалӣ баромад мекунанд. Мисол дар 2023 сол давлати Албания бурда будем, шаҳри Тиран. спортсменои мо ҷои якум гирифтанд дар мусобиқаи ҷаҳонӣ. Кадом намуди варзиш? ММА. бисёр сарти баланда нишон доданд. барои ҳамин ҳамхелин шароитҳо беҳад хуб дахолат мекунанд. Бале. Бале. Варзишгаро дромада спарринг мекунанд ва худашона ҳис мекунанд ки дар дуруни октагон мебошанд. Равонан омода мешаванд барои мусобиқаҳои калон. мисол мо мебинем ки баъзе гӯштингиро ва боецҳои ММА варзишгаро ҳамин чизро истифода мебаранд. Масалан, мана мегиранд, инро гиред ва занед ва дастро алиш кунед бо айн тараф задед бо алиш кардем. инҷо хушрӯ даст кор мекунад, ҳама мушакҳои бадан кор мекунад ва барои бақувват кардани бале. нафарое мебиёянд ки мисол син солашон 40-50 зиёд ва ё завқ доранд ва мегиранд 20 минут 10 минут ҳаминро мезананд ва калория сарф мекунанд. барои харобшавӣ хуб аст. хуб, хоса барои онҳое ки аз субҳ то шом дар коргоҳ менишинанд, дар инҷо нишастанд, ҳаракаташон камтар аст, тамрин ҳатман муҳим аст. бале, ман фикр мекунам ки тамрин ҳар як инсоне ки замонаи нав ба зиндагӣ мекунад, бояд тамрин кунад. барои чӣ хотир? тамрин кардан ба саломатӣ хеле дахолати хуб дорад, беҳтарин дорад. чунки гормонали фонатон дуруст мешавад, эмоционали сфератон дуруст мешавад, асабӣ зиёд намешавад. барои чӣ хотир ки ҳозир дар беруно бисёр мо шаҳрда зиндагӣ мекунем, бисёр мошинравӣ, одамгардӣ, садои зиёд, одам асабӣ мешавад. хоса ҳамин асри технология, асри муосир, мо ҳамарӯза тараққи телефонҳои мобилии худ аз хабарҳои гуногуни дунё воқиф мешавем ва ин метавонад ки ба асаби мо, ба мо зарар расонад, ба стресс биёрад. омадан ва тамрин кардан як чизи хуб дорад ки ҳамун чизе ки негатив ҷамъ мешавад дар асаби мо ҳамунро расход мекунем, берун мебарорем. хуб, ин дастгоҳҳо барои чи аст? ин штанга мебошад. бале, чизи асосие ки дар ҳар як толори ҷим бояд бошад штанга. хуб, ин дастгоҳҳо? ин тренажёрҳо барои кардио мебошанд. инҷа шишта кор мекунем, интенсивност. чӣ гуна мешинем? шумо мешавад нишон диҳед? шумо шинед, ман шумо ба нишон диҳам. мешавад? бо либосо шумо варзиши аст. нигоҳ кунед. мешинем, инро маҳкам мекунем. خب
هم برای کتف همه گونه ما هم دستا کار میفرمونیم، پایه استفاده میبریم. میون. بله و میون و حرکت ما برای صرف کردن کالری میباشد. ما صرف میکنیم. در مدت 10 minut 5 minut میزنیم. اینها رو میکشیم. خب باز میکنیم. اینها رو میکشیم. هنگامی ورزش کردن باید که بسیار به شخص فشار نبیارن. بله. فشار زیاد میتواند که آسیب رساند. مثلا بسیار دوستانم رو میدونم که میرن تمرین میکنن بعد از چند مدت میگن میونم در کرد، دستم در کرد یا اینکه آسیب برداشتم. اینم از ندانستن قاعده ها هست. یعنی هر کاری که شخص شروع میکند باید به قول فرمولش رو داند که به سلامتیش به جسمش ضرر نرساند. ورزش همون نیست که بیایید با خواست خودت با دید خودت تمرین کنی. حتما باید متخصص نظارت کند، همچون مسئولیت باید خودی ورزشگر حس کند برای سلامتیش و اینجا عیب و ایزون نیست، باید اومده از متخصص پرسد. تریناژور برای پا است، مخصوص برای پا میباشد. برای چی است؟ این برای پا است. تگ این با میشینید. کتف کتی. اینجا ریچک دارد. ریچک میجمونه میشینیم. انم خیلی. بعد از آن پا میزنیم. انم. میون راست میایستد. حتما نگاه میکنیم میونه. щоб میون آسیب نبیند. اینجا رو میقاپیم. کار میکنیم. عجیب. خلاص. این چقدر وزن داره؟ وزن این رو میشد علیش کرده ایستید. از سبک تو وزن بینید. از شما چقدر وزن دارید؟ از کم بود. کم بود بله. شما برای خودتون چقدر وزن؟ من حرکت میکنم در همه حالاتم از سبک سر کنم. موشک‌ها را تیار کردن در کورس. گرم میشه. زیاد رفتن میگیری. کاردیو بسیار نازکی خودش را دارد. بعضی آدم‌ها اومدن میدوند دلشون با نگروسکا میتن. حرکت میکنیم که از روی علم هاز میگوید که کاردیو باید هم خیلی گذشته شد که сердцебиение ударои дил дар 1 минут 100 зиёд нашавад. дар вақте ки дар ҳамин диапазон шумо меқапед. Чӣ гуна ҳисб кардан мумкин аст ки аз 100 соатҳои нав нишон метиҳад ва дар ҳама тренажёромон кардиотренажёр датчик дорад. Меқапед нишон метиҳад. Вақте 110 120 мо зиёд рафтем, давидем, худомон азоб додем, дилба нагрузка мешавад ва оста дил дард мекунад. یعنی میتواند که به سکته دل آورده رسد. بله. وقتی که شما خسته شدید این معنی دارد که شما گلیکوگن درونتون موشکاتون رسخود کرد. وقتی گلیکوگن رسخود شد شما همچون با هم قضیات گوش نمیمونید. شما از بجای رسخود کنید با رفته با زیاد میخورید. معنی کاردیاتون گم میشد. معناش که ما باید 100 زیاد نکنیم. فریم نمونده شدگی، نه گوش نشدگی. یعنی وقتی که زیاد تمرین میکنی زیاد گرسنه میمونی این باعث میشه که باز زیاد فربه شه. بله. عجیب. این دستگاه برای چی است؟ اگر خواهید که کتفتون کلان شد، خشک شد، پم شد، همین ترناژور به شما فایده میکند. این با میشینیم، همچون میون راست میکنیم و میقاپیم. اهمیت میدیم که همه وقت راست باشد و بسیار متخصصای دیگه همین چیزا رو اهمیت نمیدن و در ورزشگران گپ نمیزنن. اورنج تگ دست باشد. بعضی وقت که هم خیلی میزنن دوری تلا میکنن بسیار آسیب میبیند کتف. بله بعد یک ماه ورزشگر دیگه زال نمیبیاد میگوید که من دیگه نمیخوام و زال رفتن. برای بسیاری وقت همین اورنج باید تگ دست باشد و از همین جا دیدید اورنج من پیش رفت. وقتی که من قفا تلا کنم کتفم درد میکند. انا این به خطر است، به خطری اورنجمون و به خطری کتفمون و تا آخر نمیبرداریم. وقتی ما تا آخر برداشتیم و دست کتف از کار میبرد. انا 10% اینجا زپاس 10% بالا زپاس همه 80% ما پاس تا کار میکنیم. نفس کشی باید درست باشد. وقتی که نگروز کشید ما باید نفس برونیم. من برآمد میکنم و در وقتی برآمدم همه وقت آدمایی که بسیار علم دارن در همین سمت من وقت چون همکاری میکردم، میپرسیدم، میفهمیدم و بله کتابا است، لیتراتور است، ناучная لیتراتور است. من میدونم میخونم باید چی خوری، کی خوری، همشه من حرکت میکنم از اینترنت برای خودم گیرم و استفاده برم و برای ورزشگران و نفرایی که با من باوری کردن با وای فهمونم رسونم یوتیم. همین چی دستگاه است؟ این برای مثال میتونیم ما با این استفاده بریم برای گرم کردن کتف. برای این دست. بله هر گونه. اینجا هر خیل تریناژورای
хуб аст. Агар хоҳед тамрин кардан дар ин ҷо ва грушаро занед, шумо ҳаракат кунед ки бо ҳатман перчатка пӯшед. Барои эҳтиёт кардани даст ва ин мулоим аст. Тартибаш ҳамин. Тартибаш ҳамин. Бидуни дастпӯшак иҷоза нест. Иҷозат ҳаст, интихоби шумост. Вале барои бехатарии худатон нахстар мешад ки хуб бояд зарбаҳо чӣ гуна бошад? Зарбаҳо ҳар хел мешад. Ҳаст удари прямой. Удари рост. Ҳаст дуюм. Инро ин тартибро ҳамҷа ёд метиҳанд. Ва инҷа бигавои дарошка дорем алоҳида. Одам метавонад, варзишгар омада метавонад ҳамҷо. Аҷоиб. Хуб, ташаккури зиёд. Саломат бошед. Хеле ҷолиб буд. Чун варзиш дар баробари оне ки метавонад саломатии инсонро барқарор кунад, чӣ гуна гуфтед, ҳамчунин метавонад асабҳои инсонро ором кунад. Барои муаррифии кишвар, барои муаррифии давлат, барои солимии ҷомеа низ метавонад саҳмгузор бошад. Хуб, дӯстони азиз, барномаи Мегӯянд буд ва мо ин барномаро аз толори UFC Gym пешниҳоди шумо кардем ва дар ин барнома моро мутахассиси соҳаи варзиш Тураев Аъзам ҳамроҳӣ кардан. Мутмаъинем ки ин барнома барои шумо писанд омад. То дидори дигар, хайр.